воқеан дар ташаккули андешаи миллӣ ва таҳкими истиқлолият нақши китоб хеле бузург аст. маҳз ҳамин дастгириҳои маърифатпарваронаи пешвои муаззами миллат аст ки солҳои охир соҳаи китобдорӣ илму ирфон рӯз ба рӯз рушд намуда истодааст. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст соли сеюм дар мамлакат гузаронида мешавад. даври аввали он дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода ҷамъбаст гардид. омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода барои иштирок ба озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст омодагӣ мебинанд. хонандагонро бештар дар китобхонаҳои муассисаҳои таълимӣ дидан мумкин аст ки ҳар яке кӯшиш менамояд бештар китоб мутолиа намуда орзуи иштирок дар озмунро доранд. мо омӯзгорон кӯшиш мекунем ва ҳаракат мекунем ки хонандагон омӯзгорон ва омма бештар ба китоб ҷалб карда шаванд, донишашонро такмил диҳанд, ҷавонбинияшонро васеъ кунанд ва як хираду хиратмандиро пешаи кори худ кунанд, дар тарбияи фарзандот ва самгузор бошанд. хонандагонамон дар оянда як мутахассисои хуб боварӣ аст баҳри ватанашон хизмат кунанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 119 шаҳри Турсунзода аз теъдоди зиёди иштирокчиёни озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар марҳилаи охирин 10 нафар ба даври шаҳрӣ роҳхат гирифтанд. имсол ман аз номинатсияи адабиёти муосир дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст иштирок намуда истодаам. ман 10 достон, 5 роман, 50 ғазал, 100 шеър, 100 рубоӣ медонам. ман мехоҳам ки дар озмун иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардам ва номбардори шаҳри худ бошам. аз адабиёти классик иштирок намудам. 10 то рубоӣ, 40 то шеър ва 8 то ғазал медонам ва ман мехоҳам бисёртар боз бисёр китоб хонда дар озмунҳо иштирок карда ҷойҳои намунавиро ишғол намоям. аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода иттилоъ медиҳанд ки бо эълон гаштани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 3 соли охир дар муассиса сафи хонандагон дар китобхона зиёд гардидааст. бояд гуфт ки ҳадафи асосии ташкили чунин озмунҳо ин баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандонӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа аст.